дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомии вилояти Хатлон бинобар сабаби муноқишаи оилави шаҳрванд Ашурова Ҳоҷарой набираи хурдсоли худро бо як бераҳмии махсус ба ҳалокат расонидааст. Ҳамкорамон подполковники милитсия Офоқи Қодириён ин ҷинояти гӯшношинидро шарҳ медиҳад. таи рӯзҳои охир куштори як кӯдаки 3 сола дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ҷамоати деҳоти ифтихоргирди забонҳо гаштаву мардумони зиёди ангушти ҳайрат мегазанд ки чӣ гуна модаркалоне ба қатли даҳшатбори набераи хурдсоле ки ҳамакнун ширинтарин лаҳзаҳои умро ба падару модар хишу ақрабо ва атрофи он ҳадя мекунад даст бизанад. рӯзи 18 сентябри соли равон ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ хабари телефонии оиди аз ҷӯйбори обгузари ҷамоати деҳоти ифтихори ноҳияи мазкур дарёфт гардидани ҷасади нафари хурдсол ки қисмҳои баданаш нопурра буданд ворид гардид. гурӯҳи фаврию тафтишотӣ аз ҳисоби кормандони милитсия ба ҷои ҳодиса ҳозир гардида муайян карда шуд ки ин ҷасади марҳум хурдсол Ашуров Беҳрӯз соли таваллудаш 2015 мебошад ва модаркалони ин хонавода Ашурова Ҳоҷарой соли таваллудаш 1960 гумонбар дар куштори наберааш мебошад. Ашурова рӯзи 12 сентябр наберааш Беҳрӯзро барои ба назди табибон бурдан аз хона берун бароварда баъди чанд соат ба хона бармегардад ва ба модари наберааш мегӯяд ки Беҳрӯз аз дасташ ба дарё афтид. дар муддати чанд рӯз ҷустуҷӯи кӯдаки хурдсол аз канолуҷӯйҳои ҳудуди ноҳия бенатиҷа меанҷомид. дар ҳолати пайдо шудани ҷасад муайян карда шуд ки Ашурова Ҳоҷарой ба таври маҷбурӣ бо як бераҳмии махсус ки хоси одами зод нест нахуст кӯдакро ба ҷарӣ бурда зери обулой чанд дақиқа нигаҳ медорад, сипас ҷисми зиндаи ӯро зери хок мекунад. сабаби даст доштанашро дар куштори набераи 3 солааш Ашурова дар муноқишаҳо ва беэҳтиромии келину писараш нисбати худ медонад ки бо ин роҳ мехост қасди худро аз онҳо бигирад. سبب کشتن آخه روزنامه مجبورن آتش بسیار غم میداد. آخرم گودک ساعت اوجا و ایسو بر میگو ساعت بگو مقد جنگ میکرد دوغ میزد میزنم میگو جرد کلمه او لای قبوده اشکم پرتاف کفش خطی دست مقی خیلی جقل استادم نامگرشیم گودک پترس ما درومن لایل ارقش هم خیلی ارقش تافت دیگه چی کردم؟ لوی خوب پاک بار کردم زنده بار کردم. нисбати Ашурова дар прокуратураи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад.